ما دیگه در هفته دیشون نکنم مرا دیگه رکلام داد باید نکنیم. گفت ندارم گفتی اپو هر دا ویزه. دا نفرت نداشته. دیگه در هفته موقع تا قیار رکلام میشه در هفته یا برگی. سلام علیکم. علیکم السلام. خیلی برات. میشه. فقط خلق آیلیت. دیگه در هفته موقع. اکنون برای ریختن موی سر قوس کردن ریش خود یا اینکه شما خراب هستید و میخواهید فربه شوید یا اینکه شما فربه هستید و میخواهید خراب شوید یا اینکه قد شما پست است میخواهید قد خود را بلند کنید یا اینکه سفید شوی پوستی بدن دارید یا اینکه دیگر بیماری پوستی بدن دارید همه این مشکلی ها رای حل خود را یافتن با محصولات های صاف سودا. برای خریداری نمودن به رقم های در روی اکران بوده مراجعت کنید. دستافکا در شهر مسکو و سنت پترزبورگ مدت 24 ساعت میباشد. برای دیگر دولت ها باشد دستافکا 3 روز میباشد. از نام کانال ما گپ زنید به شما تخفیف کرده میشود. Вачако и заверай ираномш диорай ва и ҳафта ҷои якума гирифт бо треки I'm Touch Eminem. Яъне ма тоҷик Eminem ва и бисёриҳо мумкин хиёл карданд ки и дис да ленда лек охирш да мега ки Аҳмад ленд барои минус ва барои дигаро ғайрати дигаро да маим тоҷик Eminem. мақсад гуфтам ки ва барои ҳамин 1 2 3 4 5 инаи 500 сомона раҷон барои репафта буги репафта ҳозир чӣ хел афсай бачако мисол ҳозир ман дидам 320 чанда лайк дошту 600 просмотр яъне ҳар як просмотр я IP 600 та IP да 320 чанда номер 328 номер ва бисёр трекҳое ҳастанд ки 200 ё ки 100 просмотр 100 лайк доранд но 2000 просмотр ира чӣ хел мефаҳмем яъне во реклама кардан ва мухлисошон регистрация карда натонистанд ва ту реклама карди мухлисот тонистанд ё ки ҳаму условия мондагӣ ки конкурс ташкил карди ҳаму ёрдам дод не конкурс рост ига хиёл мекунем ки одамон қабул накунанд ин конкурса барое ки ман гуфтам ҳар як одаме ки лайк мемонад скрин кунам ман даро бикунам мақсад ман гуфтам скринҳо бисёр шава баъд ман аккаунтҳоро номоша мегирам варақ да менависам мақсад ранги лото мекунам хе баъд ай байнам 5 нафар мегирем сатсим тақсим мекунем мада бигем ай ҳамун қадар лайк ман 5 дона бояд сатсим битам мада 4 дона 6 дона то есть 6 дона чӣ омадагай скриншот омадагай мақсад ман чӣ хел баъди 6 дона мегирам вай бидаге чӣ хел ман мисол ман гуфтам бисёр шава ман бигирем ягон чӣ ташкил кунам ин маълумае ки баъд барои лайкҳо бисёр шуд ки ман намегӯям ки мисол мара мухлисон мондам ман бигем мухлиси бисёр надорам и фактай ман мисол ягон ҷои чиз нестай аммо ду одаме ки мара силиш кардем баъд нами ҳафта мисол ёрдам дан мисол ман интернет надоштум якш муҳаммад буд дигаш парвиз ду одаме ки мара бисёр баъд ами ҳафта чӣ кардам ки ман динангина ӯ ҳар айшоти ҳам парвиз буд карочи мақсад ҳам динангинаш айшоти ма бидин ӯ сумдода ман баъд давом метавом карочи халқ давом мақсад ани ма буд баъд вай ака гап даво шашлик нест мо бигем хеле як рӯз пас ду рӯз пас мерем вай туре як ду кори дига ҳам астае но ва нашуд лайкош аммо ду братаи будан ма да бисёр баъд ёрдам ман худам ами ними ҳафтаи охирон уже чӣ надоштум интернети ман сатсимай уже мегабайтами буд шида буд ҳами ҳафтаи охирон ман ҷида доштум ки бистим шава интернет буд шава мегабайти нав бигирам мегабайт вообще надоштум намедонам рептиҷи тоқа инстаграм ва во доштан ман хона да хобам чӣ кор карда ҳисоб дам хушон аммо намедонам гуфти япо хай ӯ меҳнат кардан чӣ кор кардан накардан ёрдам будан меҳнат кардан о шава гуфти япо мадам водам шашлик ҷада бо гап давои диёр ки ту ҳозир ҳамкори мои мо ту партнёрские отношения дорем ма определённи барномаҳоро ту мекунӣ ва ман барои барномаҳо барои диҷеӣ туда определённи ҳақта метам ва ҳамира бо чанд 3 ҳафта шудаям 3 ҳафтаи репафта рафта ва ҳар сежда ҳастӣ ҳамира камтарак метавонӣ исбот карда ки барои чӣ ту дар репафта ҳастӣ ва чӣ хел и да кор чӣ хел мо туда ҳамин чиза ёрдам надодаистем мара ай тарафи рептиҷӣ фақат тоқа як реклама мешава дар ҳафта як бор ки ҳамурам дигарам ам чанд нафаре ки ам рептиҷӣ ҳаста мисол репафта да ворам мекунем баробари ман мақсад ман как бегуна реклама мекунам чӣ хеле ки ам дигарон мекунам ман ҳамтари реклама мекунам тимбол яхе одаморо ман мебинам дубори себори мекунам ман як бор реклама мақсад
این یگم گفتی اپو یاردمی خیلی یگم طرف نیست یگم طرف ما در یاردم نیست طرف همی ویم او یعنی رپتیجی من چیزی که هستم برادر خودم که هستم این ما اثبات میکنم لوبخ در گفتی اپو چی میکنم просто همین خواستم که اشتباه تروفمونی که ما رپافتر برای چی همین نه وضع نهید کنیم و правила رپافتر چیه که ما رپروی پیشینه که میتونستن 1000 لایک بگیرن مثلا просмотр ништяк بتن ما میتونستیم این کار کنیم لیکن خیال میکنیم این چیز میتونست بشه بعد با روزنامه با ویدیو میکنیم ما دیگه در رپافتر دیشود نکنیم ما دیگه رپافتر باید نکنیم این همین چیزا را ما در مجبور کرد اپتای پیشینه ما که در این رپافتر او را خط بزنیم و با خواهشون کنیم که تیموز رپافتر در باید نکنیم یعنی شما تک دخل آخه که وقتی باید رپوشون در باید کن دیگه رپرو در خود نسخی برای که هر هفته باید گارانتش خطی هست که هر هفته او میگیرم نو ایمینه هم من میدونم که باید تک دخل دارم تیمبولی او دخل دارن یوتیوب دارن реклама اینستاگرام نوزو کراشماشون هم بسیار بعد کمتره барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RepTJ ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк меона дода мешавад. Ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. Лайкҳоро бояд дар сайти RepTJ гузоред, яъне дар сайти RepTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RepTJ буда лайк мегузоред. Рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас намоед. Ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RepTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор кунанд. Чӣ тавр? Онҳо низ худро дар сайти RepTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RepTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати репафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. Бо сайти rep.tj бошед. ва именно ҳамин чиза нигоҳ кардам лайк ҳафтаро замин придумат кардем ки хотя ҳамун просмотрamo через лайк ҳафта бигирем ва шумо да возможност шавад ки чтобы ягон сум кор кунем ва ҳамин репафтае ки ташкил шид ва ту сум кор дорӣ ҳамин тада мотиватсия репхонита зиёд кардагия ё не ва ман гуфтум ки мисол нами мо оли сентябр уже буд чиста бигем мумкин вақт нашава моҳи октябр буда дута клип мақсад моҳи октябр дута клип карданем якаш регатона короче баъд дигаш андеграунда бояд дига як физ дига қати акай шодӣ карданем мақсад уша нав худам бигем нав қати шодӣ батл админ шид ку ҳоли дар канали якай шодӣ нав шодага видеош мебурояд короче будуран тамош кунам короче вай рости гап ҳамун дамун видеош гуфт ҳамаш дамун видео тамош кунам хубтара бума нахи видео палбом баъди у видео мебура у видео ҳоз мебурояд баъди у мебурояд ду рӯз пас мебура у видео ҳоз мебурояд хайр мақсад сабаб боша гуфт ки ма дар нафрат надошта баъд ҳам хеле то ҳами батла мо шинос будем но хеле просто салом алейк будем пешаи батл не ки мешинохтем дигарон баъд гуфтесам ки ака вақт ма просто қатишам ки як салом алейк будем хеле намешинохтем хушрӯи хеле чӣ набудем баъд ами рафт ами рӯзо гуфти апо қариб батл омадан уже бисёр баъд вақте мо ҳамдигари мо хеле чӣ мекардем инстаграм дагам мезадем айпешн мисол дар RepTJ меомад хеле чӣ хеле кия ки сахт дӯст дидем баъд дигар ма рости гап ма хеле намедонистем чӣ бинависем нами даже ёл вирус ма тоза буд кардагистем вақто якумам вируса мисол даже 100 мисал буд кардагистем намедонам чӣ бинависем намеёдам да агар бугум хеле бинависем чизои негативни чизои хеле бетаб нависем ма безеб нависем чизои хеле гуфти апо мисол ами батлда не ки бемаъни хеле короче ами оқски ма безеб чизо менависем не ки инами одам ман намедонам чӣ бинависем ва просто тоғри нагириф тоғри дурун дар як вақте нафрат набошад чизе мисоли вақте ма агар нафрат набошад ма даже дисам хонда наметавонам против одам ё ки андеграундо ма именно сабаби админ шидани батли тв шинапс ӯ буд ки шумо итида нафрат надоштем якумш деимаш мо ҳардумон бигем як соат чӣ даем баъд бо дӯст шидем як соат даем мисол агар ӯ лирик мешид ё ки ма мисол чӣ мегӯянд ғамзада мешидем хеле осонтар буд батл кардан
фаҳмо. Баъд урам гуфта агар видеош тамошо кунем бохай мефаҳмед. Бачаҳако канали Шинаб бигӯен видеошо тамошо кунем дар оҷа причинаҳои батл нашидана гуфтагия ва каналашда подписатсия кунем ҳабишат кардагия ки трекҳои нав медора балки як хобча трек ҷамъ шудагия ва гӯши шуморо в общем гӯштона зуд мекунад. Мақсад дар моҳи октябрда таклиф мекунем қатъи мисол трек ша қатъи клипш баъд як фит қатъи акай шодӣ хав дар канали худ мера по-любому mp3 мебар клип намекуна mp3 дар канали мера. Гап нест брат, саломат бошӣ, хита эҳтиёт кӯ ва ошид шавасун. Я борга Муҳаммад Парвиз ҳартонда респект барои ёрдамои дагитон бигем ҳар хел одамои хеле дӯстош хеле чӣ намекунанд дастгирӣ намекунанд гапатон надорум гуфти япо ҳарда виза такон страйк албатта бегаи баъд ки дам охирон рӯзе ки зури баъд ёрдам кард шоҳрухта ки бигем ҳо мо аму ҷо якума сеюм ҷо будем жертва карда не ки ба хотири ҳамон одам буд ки ман уже бигем ман метонистам просто хама дим кунам якум айма хеле баландтар буд мисол бародаро гуфтанд ки мо туро метавонем дим кунем не ки якумда бигем зур мону мераса гуфт масалан шорух ба шорух ҳамҷа соат як 4 соат мондаги буд ба соати 12 ҳамҷа чикад чақчақ кардем тамом гирифт якум кард бигем ба хотири ҳам якум шудем дам респект саломат боши брат. Гап нест.